мардами садовоз, бародарҷонам, илтимостон мекунам вазъият ганда безебай хитона эҳтиёт кунед. Касе ки дар хона аст, ай хона наброед, лучше имрӯз дар хонатон спокойно бишинед. Нами видеое ки дар тори видеои ма диде, илтимос пам накунед дар ягон ҷо ки ин статья дора бародарҷонои ман. баъд ягон хизмат шуд, мардами садовод, мо ҳама вақт дар бари шумоем. Хизмат шуд бинависем, меоем хизматотона иншалло буд мекунем. эҳтиёт кунед, ҷонтон агар